Тамошобино ма омадам монда бовар кунед намозакура хондум янгам боша кукурузни ош тайёр кардиям ва анам хали салати болаззат барои ман ишчиҳои таом касоне хӯрдасиям барои шумо низ ҳамчунин. барои фотимара картошка заказ кардем. духтари ман чӣ хӯрдастай? чӣ хӯрдастай духтари ман? картошка? картошка фри? светак телефона гирон кунӣ чашмои духтарам сирхарк мешаванд. мебурам дай духтар хушрӯяк мохӣ картош мехӯрдай. гарма какая. чия? бухӯре. муҳаммад бихӯр. тамошобино имрӯз бигем дар хонаи янгам камтар хазайни чит меган чӣ меган ҳам хеле кардам. гуфтам камтар пирожни пазам гудако бисёран як ҷоя бихӯрам. тамошобино пирожни пухтам. хаб кулбачам пирожни пухтам. и крем нест и дадринаш сливки аст. сливки холира ба миксер задем. 3 бор да морозилник мондагим ша 10 минута гирифтагим ба миксер задагим. инамиқа сах шидагиан сах шида гул надод. сах шид неким сахта ина сахтая набе намереза сах шидагия неки гул надод. инам хали пирожни ако пухтам барои гудакора. ноки беҳад хамираш резонак омад. аҷои буд резонак омад. иребне инам хе барои кудакора пухтам даим бегаи рӯз. светаки тамошобино шаҳрай бине видеш чихе хушрӯ шабонашам дид шуд. вид бигем айсеи метаж пеши хонаи янгамшон ҳама магазино ҳамаи чӣ ҳаст. алҳамдулиллоҳ морам ношукрӣ намекунем. ҳамаи чӣ ҳаст дар пеши хонаи морам. шукронаи худованд ба ҳамаи додагиёш ҳазор бор шукр. ассалому алайкум тамошобинони азиз. имрӯз рӯзи дигаре бигем мо дар раҳбур омадем ба электричка рафтистем абеда иҷа абеди да саҳар кати харид кардам. ай ҳар ҷои сӯси харид кардам. соат ҳози 1:30 иншоаллоҳ соатҳои 4 дар хона мешавем. ҳама шабо навор мекунам. соҳу саломат рафтем расидем гуфта ай хона бо иншоаллоҳ барои шумо навор мекунам. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. баланд баланд. бисмиллаҳирроҳманирроҳим. аллоҳу ла аллоҳу илаҳа илла. баланд бугу. аллоҳу аллоҳу ла илаҳа ҳуввал ҳайюл қойюм ла таъхузуху синатун ва ла навм лаху ма фис самавати ва ма фил ард ман заллазӣ яшфау индаху илля яъламу ма байна айдийҳим ва ма халфаҳум ва ла юҳитуна бишайъин мин илмиҳи
Ила бимашалась, я самовати валфар. Валали удовольствие, баху, Амин. валай. тамошобинам хеб берун барф бурдисе ба дараҷаш ҳамин фуромадам ки беҳад таксиҳо бисёр будан қимат гуфтан 1000 сомон метим баре анде то хона ма гуфтам сетаки 800 рубл да бурдан атак 600 рубл да бояд баранд. тамошобинони азиз мо соққу саломат омада расидем да хона. ҳамун кукурузни ош да хонаи янгам хӯрдиян кӯда беҳад маъқул шида оча пас гуфтам ҳози ягом чизи дигар кунем ягом гӯштбирёне кашкабирёне кунем ки нахӯранд чи дар кормагарам камтар кукурузни ош кунамшона гӯшти мирғ қатъи зербахша янгам кадаги буд беҳад маъқулшон шид. Баъд инами ҳалол аязанаки тоҷик бигем гирифтам. ихе ай магазино намегирам аязанаки тоҷик ҳамихе магазини шахсии хичак шудагӣ будай ҳама чиш ҳамихе ҳалол навистагӣ хай гӯшти гова ай киёски тоҷико гирифтам. бигем аз ҷиҳати гӯшт ки дар ҷои мо ҳалол намефурӯшанд танқисӣ мекашем гӯсти гӯспанда кӯдакон намехӯранд барои ҳамиқа гӯшти гӯспандии худмона намекушем. тамошобинои нами саросима бигем саросима ма вай кардам кукурузни оша макаронша тайёр кардам тайёр шид ҳозир чӣ мекунам кӯдако да мебардору метиям инаи соусшай гӯшти мирғати тайёр кардаги ина тамошобино бардоштам бо маза када мехӯрем ака электричка омада бефара шудем ужин мекунем ака мода эшҷои таом. тамошобино чизои харидагим ҳамаша буровардам. магазине ки нишон додам то на инаи барои посудуҳоро мешӯӣ ку мемонӣ қоқ мекунӣ сушид посуды анам халияй иш просто поднос двойной поднос маъқулам шид гирифтам. баъд хали алюминиевые формаҳо дар ягон магазин ман наёфтам дар ягон магазин. баъд омадам дар хонаи янгам дидам ки ҳамун занаке ки дугонаи янгам ки сливки ё ҳамин шоколадҳои айхонаш мегирам ҳавай дошта тоҷикистон овардагӣ будай. занг задам гуфт ки майли биё ай мара бигӣ гуфт бо маза касб мекунам. ҳазор раҳмати калон апаҷон бисёр миннатдорум беҳад хурсандам кадеш шуморо худованд худаш хурсанд бугардона 15 дона чӣ хел хушруванира бинед. ба якта лопата харидам ба ина хали ба ё харидам иша янгам дод наёфтам дар ягон ҷо хали ба фикр меям фақат подзаказе а ина ёша харидам ёш да упаковка будан. хай и барои дарони умывальник и барои салфетка монак якта стакани пластмаси фотимада гирифтам яктани хали вазочкаи пластмаси маъқулам шид гирифтам яктани хали баночкаи қошуқдора гирифтам якайга инаи халиша гирифтам дутаи дига ай иё гирифтам хулоса инами қачи гирифтам ай ҳамун магазине ки ҳамун рӯз дуромадам ба ғайри инаи формаҳою инаи якта инаи формача ёша ҳамаша ай ҳамун магазине ки дуромада навор кардагӣ будам ай ҳавай харидам. тамошобинои на ҳама ҳакша шуштум яъне ман мондам ки қоқ шаванд и корзинкаи хушрувак да бигем ваё ман гирифтам чиз чораи пухтупаскунак ҳар чизакаш мондам ишам барои ҳаваяю инаи ҷош кишкофака ай ҷоҳош мезананд мебурӯянд ҳамаш бигем ҳар хела ҳамаи омада иҷа мондам иҷаакома тоза кардам пасудаакома шуштум пасудамонак ма дидаен тамошобино чӣ хел хушрӯ сушитка дестай пака фасонак кухним хушрӯ шуд ҳами хали чизакора нағз мебинам ҳар хела чизако боша
нами барои пухтупаз, барои авқоткунӣ чизои интересни ҳар рӯз пазидаи нав. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. рӯзи ҳамаи шумо ба хайру шодӣ бошад. имрӯз саҳар кати мо ба сари шир рафтестам. биринҷома ҷӯшондам, як шир биринҷи кунам, гуфтам хона обдамай бирён кунам, гуфтам гуфтам шири домашний, кати шир биринҷ ба маза мебиёяд. сливичный маслои домашниям ҳаст. плюсовое, ки дидам камшамалкай плюс 1 градусай. тамошо бинам ҳавои хушрӯ беҳад ҷоиш канест, барфу об шудестанд, там мемонид куча метрояда барф. инам хеле погода буда. муҳаммад каму буракта иҷа мардакам иқайми магазини қишлоқмон бигем харид када овардаем. хеле печеньякои шоколаддорак, неки кӯдако як мехӯранд. хлеби свежи овардиан, 4-5 хлеби свежи гирифтиан, молоймаки хушрӯ, камта шоколад, помидор, будринг, лимонои тоҷикӣ, баъд хеле банкҳои нимлитрада асали тоза гуфта гирифтиан, намедонем камта севи самаринка ва камта наххит гирифтиан. баъд иҷа сабзи, иққадар сабзим овардиан. дӯстони азиз, имрӯз ман посилка рафтам, гирифтам ай шаҳри Оренбург, ай апаҷони рудобам. канале ки номи каналаш рӯзномаи 8 фарзандай, апаҷон мегумша. аллакай ман апа барин қабул кардагиюмша ваям хоҳар барин қабул кардагиай. мо беҳад наздики бад шудагием. ай аввал мақсад вақте ки ман канал кушодаги будам, ай ҳамон моментҳо бисёр шиноси наздик ва бисёр дар ҳамин соҳаи зиндагӣ бигем мара аз тамоми ҷиҳат бигем дастгирӣ кардагиянд. барои ҳамиқа меҳру муҳаббати бениҳоят зиёд дорем нисбати якдигармон. барои кӯдакҳои худшон харид кардиянд ва барои кӯдакҳои мара бигем баробарди фарзандои худшон харид карда рӯй кардиянд. ҳамихай гуфтам дар кор нест, ага дар кор нест, лекин апаҷони мо ки дилшон кушода, хеле ки мо шумо медонем 4 фарзанди уруса бигем установид кардагиай ва тарбияи тоҷиконаи мусулмонӣ додестай, нигоҳшон кардестай ҳамчу фарзанди худ. ва анами хирсандира барои морам рӯй кадай, бигем морам дилмона хирсанд кадай, ҳама чиз харид кадай барои муҳаммад, мустафо, фотима ва барои марам шоколадҳо рӯй кадай. анака як ҷоя тамошо мекунем. и шапкаву шарфа барои муҳаммада рӯй кардиянд. барои муҳаммада шапкаву шарфаш бандорак буд. мо қариб ҳар рӯз видеовизит мекунем. муҳаммад ай мактаб меояд, неудобни ай баста наметона. шапкаву шарфа барои муҳаммад. ҳар як бачаода, ҳар як муҳаммада мустафода майка кати бурукош, майкаи хебешники молоймак. ман хадам анам хеле ноя нағз мебинам. цветошам бигем беҳад хушрӯ. ҳар яташда ба размерошон. бачаҳошонам чани бачаҳои ман уже размерора медонанд япайма. ина иё ҳама ай муҳаммад 128 по цвети майкаҳо бурукош. инаи бурукаш кати майкаша дида будем ку ё комплект бидиан сета бурук хеле бинед бастагиай комплект сета бурук кати сета майка як хела. бурукорам ҳама хебеи мулоимак барои хона, ҳама ҳарсешам як хел. и сеташ аякташи сетаи дигаш аяташ ё ҳарчам комплектаам хаки якташ бигем размериш маъидатарак, якташ размериш калонтарак.
Ина сеташай Муҳаммад, сеташай Мустафо и барои Фотима. Катибрукчаш барои Фотима. Иш чанд боша? И барои Мустафо. Барои Мустафо. Катибрукш бидай. Пиджамка. Иш ай Мустафо 128 134 ай Муҳаммад. Ин пиҷамко ҳози пӯшонда буда танҳошон мебинем. Гудакои хичондам хеле гирифтагианд. Диди чӣ хушрӯакайда видеоҳошон. Иш чанда и ай Мустафо яй. Хулоса иҷа бигем ки дигар дар аму шаҳршон ба фикрам ки дар магазинҳо либос намондиян. Ҳамаро харида барои моро рӯй кардиян. Ҳозир дар Муҳаммади Мустафо мепӯшонем пиҷамкошона. Как раз шаб шудесте. Хона дада пиҷама амуна несте. Ира бине чӣ хеле хушрӯакай. Да ягон ҷо пӯша биравам беҳад хушрӯ. Вообще да пиҷама монандам несте. Ба гуфтима. Хулоса як қопча либос. Ва якта дига охирак барои мактаби Муҳаммад гирифтиян ки дар мактаб бурда охирае. Ва барои ман вай рӯй кардиян. Да пачка шоколад. хай дига чӣ бугум. Ҳазор раҳмати калон апаҷон. Худованд шуморо ва 8 фарзанди шуморо дар паноҳи исматаш ҳамеша нигаҳбон боша. ҳар куҷое ки боше аз назари худованд дур набоше. Барое ки шумо дили моро хирсанд мекунед, дили шуморо худованди меҳрубон хирсанд кунад ва ҳамеша дар хонатон хушбахтӣ хирсандӣ фаровонӣ боша. нози неъматҳои худованд дар хонаи шумо фаровонӣ бошад. барое ки як дили бандаи мусалмона хирсанд кардан, ман худам ку падаркаро нағз мебинам, лекин падарка карданам нағз мебинам. чӣ қадар савоби калон одам мегира. Ман худам падарка дӯст дорум, падарка дӯст дорумам. Бигем апаҷони мо қати мо ҳар рӯз видео визгав мезанем, ҳами як рӯз гав назанам. Хел мекунем цигум кадагием, ҳамхе гап зада, кор макада бигем омӯхта шудагием. ҳамчун апай радной қабул кардагем. иншоаллоҳи ҷаббор тобистон бишава хонашон мерам, ё як моҳ меистам ё ки як ҳафтаина дар ниятам ҳасте ки хонашон мерам. апаҷони ма беҳтарини шумо ҳазор раҳмат ва ҳазор раҳмати калон ба ҳамаи он тамошобинҳое ки моро тамошо мекунанд ва видеоҳои моро дастгирӣ мекунанд, лайк мемонанд, комментария менависанд. худованд аз ҳамаи шуморо розӣ бошад. чӣ орзу мақсадҳое ки дорен ҷомаи амал бошад. ҳазор раҳмати Аллоҳ ки шумо бо мо ҳастед. бениҳоят хирсанд ҳастам ва он суханҳое ки дар бораи мо менависен худованди карим ҳамеша шуморо дар паноҳи исматаш нигаҳбон бошад. дигар чӣ бугум. шуморо дар ҳаққи мо дуогӯ бошен. раҳмати калон барои ҳамаи шумо. Салакуюча. Мурдудай принцесса мухи. Худой дудаги нигашка. Привет бугу. Привет всем. Ина апар добаҷон пӯшондумшона. размеракои танашон. худованд ҳамеша шуморо дар тани сиҳати умри дарозу файзу баракат дар зиндагитон бития. ина бачаҷоном абинед чӣ хушрӯ шудан. Машоаллоҳ. ина вы довольны? Вам нравится? Да, спасибо бугу. Спасибо бугу, Мухаммад. Огромное спасибо бугу. Спасибо. Огромное спасибо бугу. Огромное спасибо. Бугу. Тебе не идет же, грустишь. Салоюча, мембрауча да хақибачо. Огромное спасибо. Я вас люблю, бугу. Я вас люблю. Приезжайте к нам, бугу. Приезжайте к нам. И Хасан Хусейн тоже возьмите с собой, Малику, всю семью, бугу. Всех берите с собой и приезжайте к нам. Всех бери, все свои семьи берите с собой, бугу, приезжайте к нам. Все семьи берите, приезжайте к нам. Спасибо вам огромное, бугу. У нас весело. Весело, да? И холодно там уже, и холодно. Прик, Фатима. Прик.